Ки фарда як қабила бо шумо эълони ҷанг дорад. Расулуллоҳ ҳама саҳобаҳоро мега хабар кардам. Фардо мега ба майдони ҷанг вақте ки даромадем, байрақа мега Мусъаб гирифт. Ин байрақ бардоштан албатта кори хеле як одами ба ғайрат дар кор аст ки байрақа бардорад. Байрақ бардорӣ ин нишонаш ҳамин аст ки яъне дили мусалмонҳоро боз қувватша зиёдтар мекунад, рӯҳияи мусулмонро ба қувват мекунад. Мега нигоҳ кардам ки ҳамон байрақ дар дасташ аст ва мегӯяд бениҳоят ҷанговарӣ мекард. Ба ногоҳ мегӯяд ҳамон дасте ки байрақ дошт мега аз дасти як мушрик зада шуд. Локин мегӯяд Мусъаб имоне ки комиле ки дар вуҷудаш ҷӯш мезад дар дасти дигариш мегӯяд байрақа дошт ва пеш мерафт то ки мардуми мусалмон мегӯяд рӯҳияш наафтад, ба пеш ҳаракат мекард. Мегӯяд вақте мегӯяд ба пеш мерафтем, нигоҳ кардем ин дафъа ки дасти дигари Мусъаба мегӯяд зада шуд. Локин Мусъаб худо раҳмату мағфиратш кунад, имони комил ки буд, исломи асосӣ ки дар вуҷудаш ҷӯш мезад, ҳазрат мега ҳамин дастҳои чулоқе ки дошт мега пур аз хун дар пеши бар мегӯяд ҳамон байрақ доштагӣ буду ба пеш мегӯяд ба як садои пасте овоз медод, ба пеш мерафтанд. Ба ногоҳ мегӯяд Расулуллоҳ мегӯяд дигар ҷое набуд ки ман пуштибонӣ Мусъаба кунам, зеро ки ҳама иҳотаи мо мушрикҳо буд. Ба ном мегӯяд ханҷаре мегӯяд дар шикамби ҳамин Мусъаб зада шуд ки мегӯяд байрақ аз дасти Мусъаб мегӯяд ба замин зад. Ман фармон додам ки як саҳобаи байрақа бардорем то ки рӯҳияи мусулмонҳо шикаста нашавад. Мегӯяд байрақ дар дасти дигар саҳоба зад, мегӯяд боло бардоштанд. Вақте мегӯяд буд чи ҷанг гашта омадем, ҳамон шолча, ҳамон гилеме ки дар пушташ партофтагӣ буд, хостем аз ҳамон кафанш кунем. Ҳамин бачае ки дар як нозу неъмат таваллуд шидагӣ, ҳамин бачае ки беҳтарин либоси падарша мепӯшид, ҳамон мегӯяд гилема вақте ки аз боло мепартоем зонаҳои Мусъаб намоён мешавад, аз поён партоем болои сараш намоён мешавад. Саҳобаҳо гуфтанд ё Расулуллоҳ, инро чӣ гуна кафан кунем? Расулуллоҳ мегӯяд фармон додам болои сарша пӯшонем ва поёни поша як тӯдаи хора мега овардем, маҳкам кардем ва ҳамта мега дар гур ҷош кардем. Саҳобаро муҳаббат шабид. Ҳазрати Хаббоб худо раҳмату мағфиратш кунад, вақте ки мега асир афтод дар дасти мушрикҳо, чунон хоб мекард, бегоҳ ки мешуд бар шикам мегардонданд, дар ҷои ҳамон сӯхтагӣ ба дирра мезаданд. Ҳатто мегӯяд ҳамон оҳаное доштан гарм кардагӣ дар пушти ҳамин Хаббоб мегузошт. Расулуллоҳ гузар мекард, қудрате надошт. Расулуллоҳ гузар мекард, мегуфт Хаббоб сабр кун, боғе аз боғҳои ҷаннат соҳиби ту мешавад. Ҳазрат мегӯяд доим ҳамин та хабардорш мекард. Лекин ҳазор шукр ки Хаббоб аз дасти мушрикон мегӯяд кушта нашуд. Вақте ҳазрати Умар мегӯяд давраҳои хилофатун буд, Хаббоба пурсон кардам, ай Хаббоб, ту чӣ гуна азобҳо дидӣ? Ҳазрат мегӯяд киртара бадар кардан, гуфтам бар ҳамин ду шонаи ман назар кун, худ азоб муайян мешавад. Ҳазрати Умар мегӯяд нигоҳ кардем дар пушти Хаббоб ҳеҷ гӯште дида намешуд, ҳама сӯхтагӣ буд, ҳама сӯзондагӣ ва ҳама кандагӣ буд. Лекин ҳазрат дар муҳорибаҳо иштирок мекард, барои на хона дошт, на пул дошт, на мол дошт, фақат барои чӣ? Барои ҳимояи Қуръон, барои ҳимояи пайрави пайғамбари Худо, барои ҳимояи ислом чикор мекард? ҷонфидоӣ мекард. Имрӯз ҳамон исломе ки ба машаққат омадааст дар дасти мо ва шумост. Эй инсоне ки тура Худо задааст, беинсоф шудай, ту нахоҳ ки ба як порчаи нон, нахоҳ ки ба як ним кило рӯғани ҳамин яҳуд ту ҳамин дини худта тағйир битӣ. Айб нест, инсоф нест. Умр андак аст бародари иззатманд, умр андак аст. 50 сол, 60 сол чунон гузаре мекунад, ту намефаҳмӣ. Ту ба худои худ рӯпарӯ мешавӣ. Инна дина индаллоҳи лислом, дине ки ӯ наҷот дорад ин ислом аст. Ҳама динҳо дар баробари ислом мансух шуданд, бекор шуданд. Инҳо дигар ҳеҷ аҳамиятам надоранд. Касе чангзананда ба ғайри ислом аст, Худо бар ӯ чӣ мегӯяд? Мегӯяд ки لن یقبل منه و هو فی الاخرة من الخاسرین. یقین بدان کسی که پیرو محمد نیست، کسی که چنگ زننده اسلام نیست، او کس در آخرت زیانکار است و اون کس در نزد خدا جوابگر است. حضرت بلال رضی الله عنه حبشی بودند. بلال از پیروی شد سرمه چشم. مولوی میگد سرمه چشم پیغمبر خدا از چی حساب شد؟ از حساب پیروی پیغمبر شد. حبشی بودند. وقتی آمدن رسول اکرم دیدن شیفته شدند. یقین دانستند که از این گونه چهره، از این گونه زبان دروغ نمیبراید. پیروی محمد شدند. مادامی که غلام بودند سردارش شکار کرد. سردارش درکدار شد که بلال ایمان آورده است. بردن همون جایی که مصعب عذاب میکردند، در همان زمین خواباندند. این ابو جهل لعنتی در بالای میگه شکم همین بلال یک خرسنگ بینهایت کلانی را گذاشت که دیگر حضرت میگه حرکت کردن نمیتونست. لبه ها همه کفیدگی، بیابان تسبان. وقتی به پیش میگذشتند، آیا از دین بابات پیروی میکنی یا دین محمد را؟ بلال چی میگفت؟ احد احد احد. خدای یکه را پیرو هستم، خدای یکه را پیرو هستم، خدای یگانه را پیرو میشم. عذاب میدادند. ابو جهل میگوید مانده میشیدم. تاریخ میگوید ابو جهل از زدن بلال، امیه ابن خلف از زدن بلال مانده میشدند، لکن بلال نمیگشت. ابوبکر صدیق میگه به پیشش گذر کردم، نگاه کردم به نهایت حالش بد است. گفتم ابو جهل چند سو میفروشی بلال را؟ میگه گفت 100 تنگه. بلال میگه 100 تنگه برآورده در دستش دادم. بلال خلاص کردم، آوردم نزد رسول اکرم. میگه ابو جهل در تمام شهر آوازه کرد که اگر ابوبکر یک تنگه میداد من میدادمش در عوض که مرا 100 تنگه داده است. ابوبکر صدیق اگر تو میدانستی منزلت بلال، اگر تو میدانستی که قدر بلال، تو میدانستی این توحیدی که در وجود بلال است، تو اگر یک تنگه نه 1000 تنگه میگفتی من میخریدمش. وقتی آوردش درون وجود بیرون سیاه بود، لکن درون آینه واری سفید بود. همه وجود ایمان بود. رسول اکرم دید که بینهایت ایماندار است. حضرت اذان در دست بلال داد، دائما اذان میداد. وقتی رسول اکرم میگه در مدینه منوره از دنیا گذشتن، بلال دیگر طاقت نکرد، دیگر طاقت نکرد، ترک کرد، بر همون حبشستان خودش رفت. میگه 1 سال از بین گذشت که پیغمبر خدا را در خواب دید. میگه پیغمبر گفتش بلال این چی ظلم است که در حق ما کردی، بار زیارت نمیای. بلال میگه در خواب گفتمش رسول اکرم من دیگر در مدینه دور داده نمیتونم. هر وقتایی که قبر مبارکی تو را میبینم دیگر من طاقت مدینه در زندگی کردن نداشتم. میگه مادامی که خواب دید حضرت میگه گشته آمدم به مدینه. وقتی میگه مدینه در آمدم، امام حسن که میگه خیلی کلانسال شده بودن، مرا گفتن که مثل همون دوره پیغمبری خدا نمیبرای ای بلال یک بار دیگر اذان بتی. میگه این یارای بهشتی را دیگر گپشون رد کردن نتونستم، بالای منبر برآمد. میگه وقتی که میگه بلال اذان گفت الله اکبر الله اکبر، مثل که دوره پیغمبر در اذان میگفت تمام زنها و مردها میگه زنده شدن، گویا که محمد زنده باشد. همه میگه از خانه ها بیرون شدن. حضرت میگه رسید اشهد ان لا اله الا الله، اشهد ان لا اله الا الله، اشهد ان محمدا عبده و رسوله. گفتگی ده از حش میگه غلطیدن. نام محمد بر زبان که ران میگه حضرت در جاش غلطیدن. وقتی میگه به یک میدان کشادی آوردنش، حضرت علیه میگه چنان محبت جوش میزد. میگفتن اولاد اجدادش میگفت که وا مصیبتا، امروز بلال از بین ما میرود. بلال باشد چی میگو؟ غدا القا محمدا و صحبه. چی خوشی است که فردا محمد با همراهی صحابه هاش زیارت میکنم. چی خوب است که من فردا در جنت با این یارایی که داشتم به اینا ملاقات میکنم. با همین شیرینی Муҳаббати пайғамбари Худо талхии ҷон ҳазрат мегӯяд дигар ҳеҷ ҳис накард. Бин муҳаббати саҳобаҳоро бин. Муҳаббати саҳобаи дигар ба номи Ҳилол буд. Шояд шунида бошед, ман ба шумо пайваста ин муҳаббати саҳобаҳоро мегӯм, баъдан муҳаббати худтона ба муҳаббати саҳобаҳо муқоиса кунед. Расули акрам мегӯяд мо ҷамъ як ҷоя мегӯяд дар масҷид нишаста будем. Атрофи ман мегӯяд пур аз саҳобаҳо буд. Ба ногоҳ мегӯяд гуфтум ай ёрони ман, ай ҳамнишинони ман, алҳол аз дарвозаи масҷид касе дохил мешавад ки ҷаннат муштоқи ӯст. Саҳобаҳо дар ҳайрат монданд ки одами ҷаннатиро дар дунё чеҳраша бинем ки бошад. Ҳама мега хестанд, хестанд назди дарвоза раҳсипор шиданд. Лекин Расули акрам гуфт ай саҳобаҳо, гуфт дӯстони Худоро шинохта намешавад. Он касе ки алҳол вориди масҷид мешавад ки муштоқ ҷаннат муштоқи ӯст, шумо ӯро намешиносед. Саҳобаҳо мега гашта омаданд дар атрофи пайғамбар мисли парвона нишастанд. Ба ногоҳ мегӯяд як марде даромад, қади дароз дошт ва сиёҳпӯст буд. Ин Билол набуд, ин Ҳилол буд. Ба наздики Расули акрам омад, бо пайғамбари Худо мегӯяд салом кард, дар пеши пайғамбари Худо нишаст. Расулуллоҳ мегӯяд вақте ман назар ба чеҳраи Ҳилол кардум, чашмҳош мегӯяд дар қаъри сараш рафта буд аз гушнагӣ. Мегӯяд гуфтум Ҳилол, агар иҷозат бошад таоме барои ту муҳайё кунам то ки ифтор кунем. Мегӯяд Ҳилол гуфт пайғамбари Худо, ман назр кардам, назр кардам ки агар бо пайғамбари Худо мулоқотӣ шавам 3 рӯз рӯза мегирам. Имрӯз ки Худо маро насиби дидори ту кардааст, ман 3 рӯз рӯза мегирам. Расулуллоҳ мегӯяд гашта гӯ Ҳилол, вақте ки баъди 3 рӯз рӯзата мешкой, дар ҳаққи Муҳаммад дуо кун. Ҳилол мегӯяд гашта гуфтанд ё Расулуллоҳ, шумо наҷотёбанда ҳам дар дунё ва ҳам дар охират ҳастед. Шумо офтоби ҳам дунё ва ҳам охират ҳастед. Шумо дуои Ҳилол дар ҳеҷ эҳтиёҷам надоред. Чӣ гунае ки Умар мегӯяд ман вақте ки Маккаи Мукаррама мегӯяд фатҳ шуд, ислом вақте ғалаба кард дар Маккаи Мукаррама, ман ирода кардам ки рафта як умра кунам дар хонаи Каъба. Пайғамбари Худо мегӯяд ба ҷониби ман гашту гуфт Умар, ашракна бишайъин мин дуоик вала тансана. Умар, вақте ту умра мекунӣ ва умраро буд мекунӣ, яъне ҳаҷа буд мекунӣ, Муҳаммадро фаромӯш накун, дар дуоат мара вобаста бикун, дар ҳаққи ман дуо кун. Умар мегӯяд вақте ин сухана ман аз забони Расули акрам шунидум, барои ман дигар дунё ва он чизе ки дар дунё буд мисли ин калима мара хушнуд накард ки Муҳаммад аз Умар дуо талаб мекунад. Ҳилолам ҳамчунон аз пайғамбари Худо гуфтан шумо эҳтиёҷи дуо надорен ай пайғамбари Худо, локин Худо доност ки оё ин 3 рӯз дигар ман ҳаёт дорам ё надорам. Мега аз назди Расули акрам берун шуданд. Аз байн мега чанд рӯз, шояд 1 рӯз, шояд 2 рӯз гузашт ки ҳазрати Ҷабраил мега поён шуд. Гӯ ё Расулуллоҳ, Ҳилол аз дунё гузашт, Ҳилол аз дунё гузашт. Худованд бар ту амр мекунад ки такфину таҷҳизи ҳилола худ ба дасти худ бикун. Расулуллоҳ мегӯяд гашта гуфтум Ҷабраил, чаро ту шитобон ҳастӣ? Чаро саросима ҳастӣ? Гуфт Худованд бар ман амр кард ки Расули акрама бар фавти ҳилол хабар бите ва баъдан рафта сари Билола болои зонуи худ бигзор, зеро дар ҷое вафот кардааст ки болои сари ӯ пур аз паша аст, ман магасронӣ мекунам. Ҳазрати Расули акрам мегӯяд ҳайрат намондам ва пурсиданд ки ё Ҷабраил, Ҳилол дар куҷо аз дунё гузашт? Гуфт дар хонаи Муғира, ғуломи Муғира аст, дар хонаи Муғира аз дунё гузаштааст. Расулуллоҳ мегӯяд ба ҷониби саҳобаҳо гашту гуфт ای اهل اصحاب، همان جوانی که داخل مسجد شده بود و ما گفتیم که جنت مشتاق اوست، امروز جنت به این آرزوی خود نایل شد. هلال از دنیا گذشت. خدای من بر من امر میکند که تکفین و تجهیز او را و غسل او را به دست خود کن. یک جایه خانه مغیره میریم. صحابه میگه یک جایه خیستیم، یک جایه خیستیم. میگه خانه مغیره رفتیم. مغیره دشمنی خدا بود، مغیره این دشمنی پیغمبر خدا بود. وقتی نزد دروازه مغیره ده میگه راست شدیم، پیغمبر خدا بر مغیره صدا کردن که رسول الله نزد دروازه توست. این بدبخت که رسول الله را نمیشناخت، این خدا زده که رسول الله را قدرش که نمیدانست، چی گفت؟ گفت پیغمبر نزد دروازه من چی میکند؟ کجا آمد از خانه من؟ مولوی رومی چی میگوید؟ رسول را استونی حنانه بشناخت، ابو جهل آدمی و دشمنی ساخت. رسول الله وقتی میگه در بالا یک کنده خرما به مردم موعظه میکرد، برای پیغمبر وقتی یک منبر نو میگه تیار کردن، رسول الله از بالای کنده خرما فر آمدن، بالای منبر برآمدن. صحابه ها میگن در داخل مسجد گویا که یک گوده گریه میکرد، نالیش در مسجد بلند شد. پرسان که پیغمبر خدا این نالیش از کجاست؟ گفت همین کنده خرما بهر من گریه دارد که من امروز او را ترک کردم، بالای منبر نو برآمدم. رسول الله میگه پیشی بر کردن، همون کنده را آوردن در تای مناره منبر خودشان گذاشتن. میگه کنده میگه از آواز دادن مان. مولوی رومی امیر میگه که رسول را استونی حنانه بشناخت، همان خرما چوب بود، جان نداشت، عقل نداشت، لیکن پیغمبرش شناخت. ابو جهل آدمی و دشمنی ساخت. ابو جهلم، این ابو لهبم، این مغیرم، امیه ابن خلفم، همه اینا آدم بودن، لکن پیغمبر را نشناختن. گفت چیکار میکند پیغمبر نزد دروازه من؟ و میگه بیرون شد. وقتی که میگه بیرون شد، رسول الله را که دید، رسول الله گفت که مغیره در خانه تو دوستی از دوستهای خدا گذشته است. گفت در خانه من کسی نگذشته است، من نو از نزد دسترخوان همراه اولاد و اجدادم بودم. گفت ای مغیره، گفت من از پیش خود نیامدم، مرا خدای خود امر کرده است. مغیره در این گپ میگه دو دیله شد، خواست رسول اکرم دروغگو کند، خانه در آمد. وقتی میگه بیرون شد، نگاه کرد همه خانه ده همه سلامت است، اون فرزندای بدبخت مشرکش همه زنده است. خواست که پیغمبر دروغگو کند، در حالت میگه غلام دوید آمد، گفت ای مولا، گفت ای مغیره، گفت هلال از دنیا گذشته است. میگه مغیره گفت محمد گفت عجیب گپی میزنی، از خاندان تو کسی گذشته است، از خاندان من کسی نگذشته است، یک غلام بود وای گذشت و یک آغیل روبی من بود وای گذشت. رسول الله گفت اگر تو میدانستی که هلال کی هست، اگر تو میدانستی که هلال در کدام زینه است، هیچگاه این سخنها را نسبت ما نمیگفتی. رسول الله میگد وقتی که من داخل همون جایی که شتران اسپان همین بدبخت بستگی بود، وقتی وارد شدم میگد نگاه کردم جبرائیل یمین میگد سری مبارک هلال بالای زانو گذاشته است و پشه هایی که بالای هلال میشیشت همه اونا را از بالای سر هلال دور میکرد. نگاه کردم پای مبارکش در بالای سرگینای شتر و سری مبارک در نزد تای پای همون شتران میگد هم تافتیدگی جان به حق تسلیم کردگی است. عمر میگد گفتن یا رسول الله من خود میشویم، من خود کفن میکنم. محمد گفت هلال غریب بود، هلال یتیم بود، هلال بیکس بود، محمدم یتیم است، محمدم غریب است، غریب را غریب میشود. حضرت میگد دست به شستن زدن، حضرت بلال کفن کردن. وقتی میگد من حضرت عمر میگد همراه رسول الله که وقتی به قبر بردیمش، در قبر میگه وقتی که هلال داخل کردیم که حضرت در دنیا روزدار بودن، میگه دهن لحد بسته شد، رسول اکرم تبسم کردند. صحابه میگه پرسیدن یا رسول الله Ин қабристон ки мавзеи таъзият аст, мавзеи ҷои гиря ҳаст, ин ханда баҳри чист? Расулуллоҳ гуфт вақте ки ҳилол гузошта шуд, ду ҳуре аз биҳишт дар дасти яке таоми ҷаннат, дар дасти яке шароби аз ҳавзи Кавсар назди мега Билол ҳозир шуданд. Яке мегуфт Билол гурусна омадааст, таоми ҷанната мехӯрад. Яке мегуфт ки ҳилол аз дунё ташна омадааст, ин об менӯшад. Як ҳури дигар омадааст, мега ба ҷониби ман ишора мекунад, ай Муҳаммад, ҳилола дар никоҳи ман бидрор. Мега ҳилол ба ҷониби ман табассум карду гуфт ла уриду илла ҳува, на таом мехоҳам, на шароб мехоҳам, на ҳура дар никоҳи худ медорам, то ҷамоли илоҳиро набинам ман ба ҳеҷ кадоме розӣ нестам. Муҳаббата бин, то ҷамоли худоро ман нигоҳ накунам, бар ман на зан лозим аст, на шароб лозим аст, на таом лозим аст. Бо ин гуна аз дунё гузаштам. Душманиро бинед. Абу Лаҳаб вақте ки дар сураи Шуаро ояти 214 ира таҳлил ша вақте нигоҳ кардем, Худованд амр карда будааст ва анзир аширатака ақрабин, Муҳаммад авлод аҷдодта аз Худо битарсон. Тамоми он касе ки амаки туст, тағои туст, холаву аммаи туст, ҳамагиро аз азоби Худо битарсон. Расулуллоҳ мега болои кӯҳи Сафо баромадам ва гуфтам эй бани Аҳдӣ, эй бани Фаҳд, эй бани Ҳошим. Мегӯяд вақте аз болои Сафо дар мардуми араб мегӯяд дар ҳолати садо медоданд ки агар ягон хатаре меомад, як кас аз боло мебаромад эълон мекард. Тамоми мардум мегӯяд вақте садои Муҳаммадро шуниданд, ҳама давом ба пеш рафтанд. Мегӯяд Расулуллоҳ аз болои кӯҳ ба хешу табораш гуфт ки дар ин маҷлис Абулаҳабам иштирок дошт. Гуфт имрӯз ояте аз ҷониби Худо омад, гуфт ки хешу қавмиятатро аз азоби ман битарсон. Мегӯяд Абулаҳаб аз байн хесту чӣ гуфт? Гуфт таббан лака али ҳаза алявм ҷамаътана, ай Муҳаммад ту ҳалок шавӣ, ҳамин рӯзи дароз барои ҳамин сухан мара ҷамъ кардӣ, барои ҳамин сухане ки моро ба сӯи Худои худ даъват мекунӣ, барои ҳамин даъват кардӣ. Баъзе муфассирон мегӯяд санге ҳам бардошт, сангерам бардошт, мегӯяд ба ҷаноби Расули Акрам ҳавола дод. Расулуллоҳ вақте аз ин маърака нохушнуд шуданд, ғамгин шуданд, зеро ки агарчи авлодҳо ҳамаш инкор карданд, локин мисли Абулаҳаб машаққату дашном надоданд. Вақте мегӯяд Расулуллоҳ дуюм бор даъват кард, Абулаҳаб гуфт оё вақте ман дини туро қабул кунам, аз дини ту чӣ фоида ҳаст? Расулуллоҳ гуфтанд ки вақте ту агар дини маро қабул мекунӣ, ту ва соири мардум дар ҳақ баробар ҳастед. Гуфт ман бар ин қадар давлат савлате ки дорам баробар як одами камбағал ҳастам? Расулуллоҳ гуфтанд ки Худо мегӯяд ки инна акрамакум индаллоҳи атқокум, назди ман давлату савлат эътибор надорад, назди ман касе ки аз Худо метарсад онҳо баробар ҳастанд. Мегӯяд Абулаҳаб гуфт ҳалок шавӣ бо ҳамроҳи ин динут ки ман баробари мардуми камбағал баробар бошам. Мегӯяд пайваста аз пайи озори Расули Акрам шуд. Ояте фаромад таббат яда аби лаҳаби ва таб ма ағна анҳу малуҳу ва ма касаб саясла наран зата лаҳаб ва имраатуҳу ҳаммалата алҳатаб фи ҷидиҳа ҳаблун мин масад. Ҳалок бод ҳар ду дасти ту ай Абулаҳаб, шикаста бод. Ва шикаста шуд. Вақте ин оят омад, Умми Ҷамила ки зани ин Абулаҳаб буд, ки кораш мегӯяд ҳаммалата алҳатаб фи ҷидиҳа ҳаблун мин масад, дар гардан як ресмоне дошт, мегӯяд кораш ҳезумкашӣ буд, фақат хор мекашид, назди дарвозаи пайғамбар ва назди дари масҷид мепошид то ки мусалмонҳо озор биёбанд. Ин Абулаҳаб паҳлӯ ба паҳлӯи пайғамбари Худо мегӯяд хона дошт. وقتی رسول الله میگه در میدان که خراک میپخت، آورده همین پسمانده گوسفند و پسمانده بز میگه در دیگ پیغمبر خدا میپرتافتن. رسول الله میبرآمدن، غمگین میشدن. آیا میگو حق همسایگی همین است؟ دیگر حضرت هیچ سخنی نمیگفتند مگر که یک اخلاق حمیده خوبی داشتند. این ابو لهب میگه 3 فرزند داشت، یکی عتبه، یکی معتب، یکی عتیبه. این عتبه و این عتیبهش باز دامادای پیغمبر بود. اینا پیش از پیغمبری شدنش 2 دخترش رقیه و ام گلثوم در دست این 2 فرزند ابو لهب بود. وقتی این آیت که آمد، ابو لهب غمگین شد. ابو لهب در مثال یک غمگین، یک بگیم دهشت در وجودش پیدا شد که رسول الله مرا مسخره میکند، باز از خدای خود چیزی برای من آورده است. میگه در حال عتبه و عتیبه را فرمان داد که دخترهای پیغمبر را طلاق کنید. اگر شما دخترهای پیغمبر را طلاق نمیکنید، پدری من بر شما حرام است. این عتبه و معتبش بعد فتح مکه باز ایمانی به پیغمبر آوردن، لکن عتیبهش به زمیانه که دختر پیغمبر که رقیهش در دستش بود طلاق داد، باز چیکار کرد؟ گفت پدر گفت من رفته گفت پیغمبری خدا را اذیت میتم. پدرش اجازت داد، مرحمت گفت رفته اذیت شده. آمد میگه در پیش پیغمبر دختر پیغمبر طلاق داد و گفت که ای محمد، گفت من آیتی اذا نجم الهوى الذی اذا تدل را انکار میکنم. این آیت چی است؟ پیغمبر خدا میگه ستاره ها، خداوند قسم خورده است به ستاره هایی که در آسمان است. بعضی مفسران میگه برای چی خداوند به ستاره ها قسم خورد؟ میگه برای که عدد ستاره نامعین است، دوم اینکه به نهایت حرکت کلان دارند و هر یک ستاره آسمان چندین برابر از زمین کلان است. برای با قدرت خودش خداوند قسم خورد. الذی اذا تدل، پیغمبر خدا گفته بود که به نزد من جبرائیل میفراید، بر من وحی میارد. این عتیبه گفت که من به آن ستاره هایی که خدای تو قسم میخورد و به این جبرائیلی که تو میگوی من انکار میکنم، اینا را باور نمیکنم. باز بازم این چیکار کرد؟ میگه دهنش میگه پر از خطوف کرد و با پیغمبر خدا حواله کرد. توف به اندام پیغمبر پرتافت. صاحب قرطبی میگه هزارها شکر که میگه این توفی بدبخت در چهره پیغمبر خدا نفتید. لیکن پیغمبر خدا چی گفت؟ دست برداشت گفت اللهم سلط علیه کلبا من کلابک. خدایا گفت این بدبخت، این روسیا را به سگ از سگهای خودت گفت مبتلاش بساز. ابو لهب همراه 3 فرزندش دایم که تجارت میکرد به شهر سوریه میرفت. هر 3 فرزنداش قطعی میگه رهسپار شد، به شهر شام رسیدن. در یک دهه میگه قرار گرفتن. مردم اون دهه آمد گفت در اینجا شیرها بسیار است، آدمها را شکار میکنن، خوب میشد که از اینجا دورتر میرفتین. ابو لهب گفت من فرزند خدمت در بین شترها میخوابانم و عسکر در اطرافش میمانم، هیچ کس بر این زیان و زلل داده نمیتواند. لیکن وقتی که خدا خواسته باشد، وقتی که قدرت خداوندی که بالای کسی نرفته باشد، اگر در داخل قصر باشد که به منزله سوزن سوراخی نداشته باشد، حکم خدا اونجا داخل می شود. میگه در بین خوابید، همان سگی که از سگهای خدا را پیغمبر دعا کرده بود، شعر از شعرها میگه پیدا شد و میگه به بالای شترها میگه قدم میزد، شتر میگه از جاش نمی جنبید. آمد میگه بو میکشید، هر عسکر بو میکشید. به ناگاه میگه به راس عتیبه رسید. بر زمان میگه از گلوی این بدبخت میگه داشت و میگه پاره پارش کرد. سحر میخیزند این بدبخت در چه حالت میبینند؟ در حالتی که دعای پیغمبر خدا در حق این ناکس تاثیر کرده بود. دشمنی هم جزای خودش میگیرد. راه بد مرو که بد افتی، چاه در راه مکن که خود افتی. البته هر کسی که برای اسلام، برای قدر پیغمبر شه، барои қадри як олима пас кардан мехоҳад, иншоаллоҳ албатта мо ба худ як худое дорем, як худое дорем ки қасоси ҳамаи моро аз золимои мо мегирад. Ҳар ки бо шамъи худо созад пуфу, касе мехоҳад ки ин шамъа, ин қуръона, ин нури ислома хомӯш кунад. Румӣ чӣ мегӯяд? Ҳар ки бо шамъи худо созад пуфу, шамъ кай мирад бисӯзад пӯзи ӯ. Ин шамъ намемирад дигар, ин равшании қуръон боз равшан мешавад, ин намемирад, магар пуфкунандаро забону даҳонаш месӯзад. Чароғи аҳмадиро ҳақ биафрӯхт, касе пуф кард риши хешро сӯхт. Ин буд мухтасаран аз ҳаёти муҳаббати саҳобаҳои пайғамбар ба пайғамбари худо ва аз ҳаёти душманҳои пайғамбари худо ки муносибати пайғамбар чӣ душманиҳо карданд ва чӣ ҷазоҳо диданд. Албатта мо ва шумо шунидем, коре кунем ки мо ва шумо уммати нуги забонӣ нашем, коре кунем ки ҳар як замон имонмонро иваз накунем. Бар сари бандаи мӯмин мусибатҳо, мушкилотҳо ҳар зайлаш бисёр меояд. Мо ва шумо сабркунанда бошем. Ба андак мусибате ки боломон меояд дар ҳол шикастадил нашем, балки чикор кунем то чанде муҳаббати мо, то чанде муҳаббати мо ва шумо қавитар ва зиёдтар дар дили мо ва шумо шавад. Зеро расулуллоҳ худ гуфтад мусибат аввал ба синаи пайғамбарҳо, баъд бар олимҳо, баъд бар авлиёҳо, баъд ба ҷамии мардум омада мерасад. Расулуллоҳро вақте мегӯяд имон меоварданд, чӣ мегуфтанд? Мегуфтанд модоми бар ман имон овардӣ, дарвозаи фақр барои ту кушода мешавад. Яъне дарвозаи тангдастӣ ва дарвозаҳои мусибат болои ту кушода мешавад. Ту чикор накун, шикастадил наша. Ва охиру даъвона ан алҳамду лиллаҳи рабби.